ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстои азизи ман, ҳаматон медонед ки маҳсулоти ширкати Атоми чихе босифатай ва ягон кас жалоба надорад. бисёро мегӯянд нархаш қиматай, апай хосият охир нархаш қиматай, фоидаш ҳаст. ҳамин шумо дар як чизи ки нархаш арзонай чанда мехаре ҳеҷ фоида намекунам дар кора, ё як чизе ки нархи нормальни қадр мехаре эффектша мебине, ҳам биё добавкиёш, ҳам косметикаш, ҳам паста, ҳама чизаш. хулоса дар ин ширкат чихе мешавад ки бората арзон харӣ. агар мехоҳӣ ки бор арзонтар ғалтата, бояд ки регистратсия шавӣ. дӯстои азиз, барои регистратсия дар рақамҳои рӯи экран бинависед. ин рақамҳои моай мо шуморо регистратсия мекунем, ҳам бор арзон мехаре, ҳам ойлик мегире. нигоҳ кунед, дар 6 моҳ якборак мехаре. шиносо ҳамсоятонда тавсия метиҳед. барои тавсия додан шумо да бал мегзара, бало пул мешава. ҳар рӯзи сешанбе шумо метавонед ойлик гиред, ранги мо. ана барои ҳамин дер накунед, ҳатман бинависед. бо ширката Тоҷикистон кушода шудест, имкониятҳои зиёд пайдо шудест ва аллакай ҳаводорои маҳсулотшам зиёда. шумо ай ҳозир регистратсия шавед, яке ай якумин дистрибьюторҳои ширкати Атоми дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравед ва як гала имтиёзо мегиред. дер накунед, бинависед, мо шуморо мефаҳмонем. дӯстони азиз, оҷи офис омадам. ирӯз рӯзи ҷумъая, камтарак коромона кардасем. ирӯз вабча рӯзи корӣ надорем. барои ми ташкилиёт ҷавомадо омадем. ана дина то саҳарам ма сериал тамошо кардам, ҳамин шаб соати 11 то соати 4:30. ана беҳад сериали чихеле вазбинда дар бораи намо духтараке ки ҳавди дастошо шур ба тавар бурда. соли 2017 дар радио ахбор дар ҳама ҷо дида будем, буда Серпухов. амро аму духтарак ака уже восстановить шуда, дастуш короче ҳавай китоб навистаем. счастливая без рук. короче ман счастливый шидам бе дастам. ана амро аввал то охирш тамошо кардем. ман ва яда сториси гоҳар дида будам ки аҳамияти духтари беята даста вай чӣ када буд, макияж када буд, ба историяша ҳамҷода нависта буд. баъд гоҳар дидам ба ҳамҷода коротка навистагӣ буд ки историяи ҳамин духтарак Маргарита Грачова буд. баъд ина сериала мондум 7 серия буда. ами тамошош кардем на одном дыхании, мегӯям ки хеле хай духтарак 5 сол хади шур зиндагӣ кадай. баъди 5 сол дута бача када буда, уже беповод ревновать мекадай шуда. ва як рӯз бурдай шуда зимистон 11 декабр бурдай дасташ давоя кунда монда. аввал ҳамаша шатилна чӣ кадай да планкаш да ба бурдай ҳар дасташ бурдай да духтар додаша рафтай полисияда хача спордай. духтар да дута дасташ нестай да кинор тамошо кунед зурай. баъд милисо рафтиян ҷои ҳодиса, я даста ёфтиян, ранги гӯшта реза мекунед, туп хека шолуштаги овардиян. хайрат ки погодаи 0 градус будай. ҳамин погода ки 0 градус будай, на даст мурдай замороженӣ нашидай, на хун бисёр нарафтай. короче ҳамн даст зинда мондай. бо полисия овардаиша духтар ҳамн даста давомишда часпондияша. як я дасти дигаша нашидай спасать карда. хулоса чиқуша реза кадай ба таварам қазатаиша ки хулоса ҳамин киноро дидам, беҳад кинои зуд. то соати 4:30 ҳамо тамошо кардем киноро. қатирамнали ана баъд мегӯям ки ҳамин киноро обязательно тамошо кунем. муш медонед счастлива без рук. як дар бораи ҳам духтарак нависед. соли 2017 штарда ба суша суд кардиян 14 сол. короче чиз суд короче ҷазо додаиша 14 сол колонияи сахт. худш рафта Германия, дасти нав кадай, бошу кадай, кудак кадай. короче зиндагиш сур шуда. анам сериала духтаро обязательно тамошо кунед. счастлива без рук. тамошо кунем. бачкун қатъи погода ман шуморо девона мекунам. ана гулои зардакам буромадиян. ай сар қоқуам ай сар рӯз пага мебурояд. ман всё-таки тарафи корхона рафтестам. спонсори азизу меҳрубонам шоира Бону мебиёям. соати 3 ва ё ба филм Москва меравам. чхеле ки медонем Москвада академия Атоми мегзара 16-ҳамда. духтарои мо ҳама мераванд.
به غرض من برای چی نرفتیم؟ برای که من باید مرا دکومنتاسیا گیریم. آیا هفته زیاد وقتم میگیره. من گفتم با دویده که دارم بیام با سالی نو تو کچ من بعد سالی نو میرم. اسی باکو من بعد سالی نو میرم پولو را میگیرم این میبیام. انا ایجادا мода ройкадак манижай мен хели эскимо клубника в шоколаде, банан в шоколаде и в тренде штагеку беҳад ба маза хурдем ба по видеокне ройкне стоп ма сторисим да мону мами одами ройкадагира отметит кнем хабу ма видеокадим қайқа ройкадам. духтаро дар бораи чой пурсиден. Чой барои харобшавӣ навистиянд ки апа хусусият и чой хӯрем ба фарбӣ намешем. И чой хубиш чия ки ай алаф тайёр карда штаги духтаро баъди ами тамом кардани хӯрдан дига шумо фарбеҳ намешем. мисол ҳамун мисол чӣ бугум нами доруҳоро мехӯранд риск хароб мешаванд баъди вай двайной фарбеҳ мешаванд. Аида мисол намегум ки ҳеҷ вақт фарбеҳ намешем мақсад абрат намун вестона сразу намегирен. И чоя баъд ман ҳамин бисёр одаморо мегум ки чой меган мегум шумо амира мехӯрен ва бигирен нами ҳавай чиша барои ки нама гирифтум нахӯрдум сари вақт мисол кам результат шудем. Ира гирифти бояд ҳамун ҳар рӯз ҳамун чил дорура мехӯри мисол ира бояд бихӯри. даже ҳамин кремора шумо духтаро мегирен мегӯен ки ҳеҷ ба эффект наметия ягон кас охира бояд ҳамухе саҳар бегаҳ чӣ хеле гуфта ки ҳамухе истифода бари ки эффект шабинӣ просто ҳамухе эффект наметия. баъд навистия ки намин набори терапия чанд сумаи 120-130 сомона 4 крем барои даст дорад. дата пӯсти даста сафед мекунад, дата барои ол рангҳо. бо чира пурсидем мада хемохема гуфте 900 сом красный женьшен и 5000 рублай хай перевод қати мебинен бо чанд мешава. ман худам айнами духтаро истифода мебарам беҳад база под макияжи зурай и ҳам 120 май 30 май. хай хулоса ҳам чизе ки дар у видео гуфтам ҳамаш в наличии ҳастай духтаро. барои борора харидан видеои шорт забине рақамҳои на чӣ мондагиай ҳамин ёрдам чӣ бигем ҳамин одаме ки давер немай рақамош мондагия ҳама нарх наво оиди ҳамин маҳсулото шумода ответ метия. бисёротон гуфтен ки анами наборои нуқра чанд сумай шумо дар тозон метиен ё 200 сомониян духтаро. нуқрои османское серебро 925 сафед намешаванд ко ҳар намудуш ҳастай. бо ҳар кас дар хел мақбуле. мана нигинаи савз яхелиш мегам мана нигинаи сыр ишкати кулончик шай наиш любой намуд фасонушко ҳастай. мо ёра ай корбон мегирем 200 сомон